салом алейкум дӯстони азиз, камтар видео мо торик меояд бораи ки шом расидем, дер расидем ба иҷара. Мо дар гори Смоленски област, город Сафонов ҳастем. Ҳамин здание ки дар мо мебинед, дар пештарак дар сайтҳо будан ҳамин масҷида, як дачаи калоне ки мехоҳанд масҷидиш кунанд бачаҳои Смоленск. Ба мо муроҷиат кардан, хостем дар ҳамин кори хайр кӯмакшон кунем. 900 000 хучо аи сӯса ҷамъ мегир кардем, 400 000 дига дӯстон намерасанд. хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми худат ки мақсад ҳар кадоми шумо ки дар рӯи экран картае ки мебинед дар ҳамин 1 рубл 10 рубл чӣ қадаре метавонед хайр кунед дӯстони азиз ба хотири ҳамин масҷид, барое ки мақсад масҷида мо фақат мехарем метем шу ремонтша мақсад бачаҳои ҳамин городи Сафонова бачаҳои тоҷики худмо иншоаллоҳ мекунанд ва дар ҳадия мекунанд барои мусалмонои ҳамин шаҳр, барои мусалмонои мақсад ҳамин городи Сафонова. ба он худи дӯстони азиз дар ин кори хайр ақибзанӣ накунед. худо нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. интизорам ки иншоаллоҳ ин корро мо ба сари баланд сарҷамона мекунем. худо нигаҳдор.